Ассалому алейкум, бародарои азиз. Хуш омадем ба канали Юсман Медиа ва ай ҳаматон миннатдорам, ки дастгирӣ метинен ва канали моро пешравӣ метинен. Пеш аз мавзӯъро сар кардан, бародарои азиз, дар видеоҳои канал лайк, подписатся ва поделиться кунен. Ва гуфтаниям чӣ ки дар акс мебинем, бародарои азиз, Баҳриддини Сабур яке аз нақшовари филмҳои тоҷикӣ ва беҳтарин продюсери филмҳои тоҷикӣ аст. Ва чӣ ки шумо дар сайти инстаграми Баҳриддини Сабур дидаед, филми тоҷикие ки ба навор нав гирифтааст бо номи Санги бар гӯри Лайлӣ. Бовар кунед, нав аллакай як серияш баромадааст дар ютуб канали Баҳриддини Сабур. Ва касоне ки тамошо карда бошанд, яъне касоне ки ошиқанд ва тамошо кардаанд, ба ашк чирезон ҳастанд. Ва мо ҳамагон мухлисони Баҳриддини Сабур интизори дуюм қисмаш ҳастем. Ва гуфтаниям, бародарои азиз, ки яке аз нақшоварони филмҳои тоҷикӣ беҳтарин ин Баҳриддини Сабур аст. Ва дар моҳи гузашта ва Баҳриддини Сабур дар инстаграм сайти худ гуфта буд, ки силсила филми Санги бар гӯри Лайлӣ ба наздикӣ мебарояд ва мо ҳамагон интизори ин филм будем. Ва дар соли 2022, яъне ки аллакай нав 15 соат шудааст, ин силсила филм дар сайти ютуб 111,000 просмотр гирифтааст ва яъне ки ютубро ба ларза овардааст. Ва ай ҳаматон хоҳиш, касе ки ин наворо тамошо мекунад ва ба сайт ютуби Баҳриддини Сабур даромада подписатсия кунад ва дастгириаш кунанд. боварӣ дорам, ин филм ба шумо маъқул мешавад. Касоне ки надидаанд, даромада тамошо кунанд ва лайк, подписатсияро ҳатман кунед. ва мо тоҷикон мехоҳем, ки ҳамин хел силсила филмҳои тоҷикӣ бисёр шаванду ва яъне мардуми халқи тоҷик як чиз ба худ ибрат гирад аз ин хел филмҳо. ва гуфтаниям, ки акай Баҳриддини Сабур, ба шумо барори корхоҳонам ва пешравӣ ва бигзор ҳама вақт сарбаланду обод бошед. Ҳамин хел филмҳои тоҷикӣ бисёр бошанд. Ва ногуфта намонад, ки беҳтарин филме ки дар соли 2022 буд, ин филми Санги бар гӯри Лайлӣ буд. ва бовар кунед, ман тамошо кардам, худам дар ҳайрат мондам. ва гуфтаниям, ки худованд барори кор диҳад шумо. ва бародарои азиз, ногуфта намонад, дар канали мо подписатсия ва лайк ҳатман, то ки пешравии канали мо аз шумо вобастагӣ дорад, аз лайк ва подписатсияи шумо.
باقی سربلند و آباد باشید.